ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависен ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. бародарон Opel Astra A6 ки намхали версияи навш ки полни худ фулай бародарон 2008 сола ки бензини холӣ, объем мотори 1.8 литр, полни худ мошин вагон. коробкаш механикаи мошина мега состояниш беҳтарин. умуман ягон задагӣ пусидаги хурӯштагӣ надорад. кондитсионер дорад, ях кор мекунад, подогрев сидения, ҳамаш 100% автопилот, клим контрол, ҳамаш кор мекунад, 4 баллони пачка, 4 диска, аккумулятори нав, 7 моҳитгаҳ ҳуҷҷат, 11 моҳ тонировка, запаска, дамкрат, ҳамаш қатиш заводской мега ҳастай. салон тоза бардар, мошин полни худ фулай, ҳама чизои замонавӣ дорад. дӯстон аст ки ягон расмоне ки маълумоташ хеле бисёр аст, ҳамаша гуфта наметавонем ки ҷойша ки нафаҳмидем аз соҳибашон мегирем. мошин дар шаҳри ваҳдат айни ҳол нархаш 75000 сомония ки боз муомила ва савдо мекунем. мошин полни худ фула мега состояни беҳтарин, яъне ки мошин полни худ вагония нидауна, яъне ки ба қарибӣ гирифта мега соҳибшон. ва кадоми шумо ки маъқул аст маълумот рақамҳошон мондаги аст, кор мекунам, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо бештар маълумот гиред. срочно мегӯяд боз савдо муомила дорад, маълумот занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Daewoo Nexia аст ки южни корейска ки соли 1998 сола мегӯяд соҳибшон. бензини холия, объем мотори 1.6 литри простой, коробкаш механикае, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. баллон мега 4 мега, ҳамаш пачка мега зимни ҳуҷҷат дора мега. мошин мега полни худ тоза, яъне ки хелай дасти як одам нагаштагае. мошин дар Россия, дар Москва, дар яъне ки бозори Food City да қарор дорад. як бародари тоҷик аст. мошин мега состояни беҳтарин, бо нархи 90000 рубл фурӯхта мешавад. савдо ҳам муомилаам дорад. вариантҳои алишам ҳастай. Opel Hatchback кади, Opel Caravan кади, Opel Sedan кади, Opel Vectra акатам алиш мекунем. 4 намуд версия фақат Opel кади аз Тоҷикистон бошад мекунад, алиш мекунем. ин мошин дар Москва кадоми сум кадом мехара арзон мекунанд, кадоме ки дар мошине ки дар Тоҷикистон бошад тоқа Opel кади алиш мекунем мега соҳибшон. рақамошо имо ба саб дорам, маълумот тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон. Toyota Corolla аст ки соли 2001 сола ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотори 1.5 литра, коробкаш автомата, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 4 диска, 4 баллони 80%, салон тоза, электропакет, кондитсионер, родной, краска сафед. мошин мега срочно мефурӯшем, ё ки вариантҳои алишам дорад. айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 50000 сомония ки боз муомила ва савдо мекунем мегӯяд, ё ки ба Opel-ои ягон Opel Zafira бошад, Astra J бошад мегӯяд, алиш мекунем, болоиш пул метиём мегӯяд ки Zafira Astra J соз бошад мегӯяд, болоиш пул метиём. любое время занг занем мегӯяд, срочно мегӯяд, кадоме ки мехоҳед алиш мекунад. маълумот вариантоша бинем бародарон. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва имконият бошад навори моро ҳамина дар WhatsApp имотон поделиться кунед. мошини фурӯшӣ аст бародарон. Mercedes-Benz C-класса ки сечка, соли 1994 сола ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем моториш 1.8 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска, 4 баллони 60%, документ, тонировка ҳардуш мега срок дора мега, не ки нагуфтия чанд қаб, тонировка ҳуҷҷат срокам дора бародарон. мошин мега нахаду 100% бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин сечка занг захтон бо мегирем. мошин дар ноҳияи ёвон айни ҳол нархаш 40000 сомония ки боз ягончи муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. бародароне ки ҳамхали сечкаҳо срок давдан, ҳамхали состояниҳо, ҳамхали миёна нархошон маълумот тамос гирен, ба шумо дигаша мефаҳмонам.
мошини фурӯшии навбатӣ аз соҳиббардорон Daewoo Nexia астае, ки соли барои 6996 сола ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Объем мотори 6 литри простой, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска 4 баллонои яъне ки простой, хоб састени мошини хуба мега нахадои раднои краска салонша соҳиббардорон маълумотои пурраи баъдаш нест, хай бо кадомиша ки нафаҳмиден аз соҳибашон тамос гирифта мегиред. мошин дар ноҳияи ваҳш қарор дорад. нархаш 13000 сомония, ки ягончи муомила дар назди капоти мошин мекунанд, бисёри баъд ягончи мекунад савдо. ба кадоме то ки маъқул аст 96 сол 13000 сомонӣ марҳамат тамос гиред дар ноҳияи ваҳш. шумо агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника чизе ки дошта бошед барои фурӯхтан, марҳамат сурат ва маълумот шарои кунед. мо инам хе эълонда рекламада албатта мегузорем. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз соҳиббардорон ВАЗ 2107 астае, ки соли барои 2004 солае, ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотори 1.6 литри простой, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 диска дорад, 4 баллонои средни, раднои краска сафед, салон тоза бардор хай, яъне ки арзандаи дар ҳамин нархаш. ки ҷойша ки нафаҳмиде хоҳем бо бештар маълумотоша марҳамат бо тамос мегирем. мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорад, яъне ки Ҷалолиддини Балхии Румӣ тарафи Чапаев Калхозобод мешавад. нархаш 9000 сомония, ки 2004 солае. бо савдо ҳам дора мега аз 9000 сомонӣ конкретна одами харидор бошад, яъне ки муомила мекунад. метавонед ки бо маълумотои пурраша бо аз соҳибашон гирем. мумкин ки мо ягон рӯша агар ягон хато фаҳмида бошед аз соҳибашон 100% када занг зада гирем. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз соҳиббардорон Opel Astra J астае, ки соли барои 2000 солае, ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотори 1.6 литр, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка дора мегад. мошин мега системи беҳтари 4 диска 4 та баллонои 80%, раднои краска мошин мега системиш нахаду беҳтарин бародарон. хай ки ҷойша ки агар хоҳем бо аз худашон мепурсем. мошин дар пойтахта шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 42500 сомония, ки боз камтари дигар савдо муомила мекунем мега танировка ҳуҷҷат ҳамаш 1 сола кадагӣ тайёр астае. мошин мега нахаду расход надора, фақат мегири ҳай мекунӣ. бардороне ки хали мошини Astra J танировка суроғ карда будан, ина ба шумо вариант. марҳамат тамос гиред, бештар маълумотша мефаҳмонам. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз соҳиббардорон бояд тайга астае Toyota Corolla астае, ки соли барои 2004 солае, ки бензини холие. объем мотори 1.4 литри экономни простой мега, коробкаш автомат, мошин мега системиш беҳтарин 4 диска 4 баллонои 70%, салон тоза, электропакет, кондитсионер, раднои краска. мошине ки нагуфтанд ки дубайская, американская ё ки ягон ҷои дигар нагуфтанд, иша хай худтон аниқ када мегирем. мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 53000 сомонӣ барадуни азиз. нашуд арзон кардан ягончи гуфтагӣ нест, узри зиёд ин аз мо вобаста намекунад. яъне ки арзонша худтон бо тамос гирифта мегирем. конкретна одамои харидор мумкин боша аз назди капот палибому ягончи арзон мекунанд. марҳамат хай бо тамос гирем, бештар маълумотша худтон аз соҳибашон пурсен. аз шумо хоҳиш ки лайки бепула гузоред ва навори моро дар ватсапи мотон падиса кунед. раҳмат баротон. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз соҳиббардорон Daewoo Nexia астае, ятае дига соли барои 1996 солае, ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотори 1.6 литр, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи барадор, 4 та баллонои простой, 4 дискаҳои худаш, электропакет. мошина фақат як краска мекунед, дигар тамом нахадуай. кадом то ки хеле Nexia арзон мехарен, нархаш 8500 сомония, боз савдо ҳам дора арзон када метия мега. мошин хай камтар расход дора бардорам. краска мекунем, бо хай мумкин ягон мелчовка кор дошта бошад, не ки мошин мега срочно сундаро кунем, бо нархи арзон мефурӯшем. дар шаҳри Бохтар қарор дорад, нархаш 8500 сомонӣ. марҳамат кадом то ки мехарен срочно тамос гирем, дигар маълумотша худтон бо занг зада пурсем. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз соҳиббардорон Opel Astra F астае, ки дар кузуфи седан соли барои 1995 сола мега соҳиб шуд. судишвариш бензин газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега системаи хадавоиш мега кадагӣ астае.
4 баллони 90 мегасайшу. Фақат мошин камбудиш мега ки як краска кадан алкуна мега краскаш лак ҳамаҷош безеб шуда мега як краскаш мекунед дига ҳамаҷош сатфу инам ранги ам некси яъне ки расход краска дора. Салон тоза чихолои нав задагаса мошин мега сайстани хубай. Фақат як краска мега неки ба хотир мегад арзон мефурӯшем. 19000 сомония барои азиз нархаш хай бо ягончи муомила мекунанд. Мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. Агар ки мошин савдо ки нашуда бошад марҳамат метавонед ки шумо савдо карда гирен. Аз шумо ва хоҳиш илтимос дорам ки фақат конкретна одамони мехаридагӣ. Аз ҳама хубаш мегам мошина бен аз пеш бинем бо ягончи муомила мекунем. Марҳамат аз рақамошон тамос гирем. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз сарбародарон бояд таҳия аст Opel Vectra аст ки соли барои 1993 соле ки бисёр бародарон хоҳиш карданд ки Opel Vectra амоне фарат айкиҷое ки набошад хайр пешниҳод шуд ва баҳри шумо омода кардем. соли барои 1993 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объёми мотораш 1.6 литри простой коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллонои 50% люк дорад. Раднои краска хадавой чихолои нав раднои краска мошин мега ҳардаш газ бензинш кор мекунад. Мошин 100% хай бо бештар маълумота мегирем. мошин нархаш 15000 сомония бардор боз ягончи муомила мекунанд. ягон камбудӣ дора надора иша гуфтагӣ нест хайр аз соҳибашон бо тамос гирифта мегирем. мошин дар ноҳияи Исфара яъне ки шаҳри Исфара тарафи хоҷанда қарор дорад. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат тамос гирем. боз дар назди капоти мошин мега савдо мекунем. 93 сол 15000 сомонӣ. марҳамат срочно занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сарбародарон Opel Astra F ки дар кузофи караван соли барои 1996 солае. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объёми мотораш 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад. чашкаош мегад варид умуман надора мега мошин яъне ки мотораш дуд намекунад. хоб бародарон кадом метавонед агар караване ки мисол нормални агар харидани бошад марҳамат ина ба шумо вариантҳои хуб 24000 сомонӣ нархшай боз ягончи муомила мекунем мега мошин дар территорияи шаҳри Душанбе қарор дорад. аз шумо илтимос ва хоҳиш дорам ки мисол одамои коргар ҳастанд фақат конкретна одамои мехаридани срочно мега сумдар кунай. ҳуҷҷат ҳамаш 100% баллонош средни марҳамат тамос гирем ба шумо дига маълумот чахчон мефаҳмонам. хоб шумо агарам хали мошинаи фурӯшии хона замин квартира ягон техника гов мол чизе ки дошта бошам барои фурӯхтан марҳамат сурат ва маълумотҳои оригиналаш рой кунед. мо дар видеои оянда инам хел рекламада фурӯшта мегузорем. ин ба 12 мошини фурӯшии мо. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.